Assalomu alaykum hamma kaslar, barodarlar ahli islom. Mana barodarlar omadagim. Na idibek ina tanish sihat, ina mijada soz ay yagon lif nag'altida, yagon ov nabudaish, taqdiri ilohiy. Allah jon shagirftay, xudovand ro'sha rost bara. Allohu akbar. Ba'd baroy hamu barodarlar ki gapoy duruq menavisen, itari karda ay Allah bu tavsiba ба мурдан як бародартон сум кор накне, пул кор накне, прасмоту кор накне. Аз барои Аллоҳ ай худо битарсе. Ин ҳаминҷода ҳама ҳастаму дар ягон ҷо зубор карги нестем, дар ягон ҷо зубор омӯи карги нестем. Барои ҳаму ай худо битарсе. Баъд барои ҳаму ахборое ки дурӯғ метен, радиозуди ки ахборои дурӯғ натем. Бачак 25 солаи ай ягон ҷо нағалтида. Недостатка дихани сердца остановил. Все, дига ягон чиз дига гуфтагӣ нест. Ай Аллоҳ битарсем, бо шумонда Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша, худованд нигаҳбонтон шумо нигоҳбон. Assalomu alaykum hamma kasal barodaron. Boya bo'ldiga ata jalol tag'oyi idibek meshava. Mo ba ijoزت ҳамаи волидайни ҳамаи идибек картаи падари идибек дар поёни видео мемонем. ҳар касе ки чӣ қадаре метавонад ба хотири Аллоҳ, аз барои Аллоҳ хайр кунад. ҳама хулоса با اجازت والدین از برای الله قدمی که چقدر میتونم باقی الله نگهبان کنه خداوند در تماش نگهبان